баъди 5 моҳи танаффус имрӯз дар додгоҳи вилояти Москав муҳокимаи парвандаи марбут ба таҷовуз ва қатли Ҳувайду Тиллозодаи 5 сола оғоз шуд. Суҳроби Ҷаҳон, корманди маркази тоҷикон дар Москав, ки пушти дари додгоҳ қарор дорад, аз қавли Абдусалом Саидов, падари Ҳувайду, мегӯяд Александр Сёмин гумонбари ҷиноят ба мурофиа оварда шудааст. Аз замони қатли Ҳувайду Тиллозода дар яке аз минтақаҳои атрофи Москав қариб 3 сол мегузарад. Мурофиаи додгоҳӣ борҳо бо сабабҳое аз ҷумла вазъи саломатии муттаҳами аслӣ ба таъхир афтодааст. Падари Ҳувайду мегӯяд умедвор аст билохира қотили духтараш ҷазои сазовор мегирад. Қатли Ҳувайду Тиллозода дар моҳи июли соли 2018 аз пурсарусадотарин қазияҳо дар чанд соли гузашта буд. Ин фоҷиа муҳоҷирони тоҷик ва ҷомеаи Русияро такон дод ва ҷониби Тоҷикистон низ бо ирсоли нота аз мақомоти Русия таҳқиқи мунсифонаи қазияро хост. Шӯрои ҳуқуқи инсон дар назди президенти Русия гуфта буд, ки дар мавриди ҷазо гирифтани қотили кӯдаки 5 солаи тоҷик дар Серпухова шакке нест, вале бо гузашти тақрибан 3 сол ҳанӯз мурофиа ниҳоӣ нашудааст.